ассалому алайкум, дӯстони азиз. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Як масъалае ки имрӯз барои шумо мехоҳам нишон диҳам. Масъала оиди чӣ хел барои отзывҳо ҷавоб додан ва отзывқатӣ чӣ хел кор кардан. Мо масалан программа дорем, отзывҳо масъалат хеле зиёда мешаванд. Мо ягон усил я ягон касро ойлук дода шуда би отзыви моро ҷавоб доданда вай намекунем. Яъне ки отзыви 5 звезда автоматик ҷавоб медиҳем. Ки 1 звезда боша инора баъд яъне настройка карда ҷудо мекунем. Яъне ин чӣ хел? Манам программа ҳаста atvet.ru медорем, яъне регистратсия бепулай. Дар инҷо яъне токен мехаред. 500 токенаш чанд қадр шуд? Инҷо тарифош аст. Яъне ки 100 токен 499 рубл, 500 токен 1600 рубл. яъне метавонед ҳамира бихарен, отзывотонда худаш ба тарзи автоматӣ иншоалло ки ҷавоб медиҳад. яъне ки мо зиёда аз 1393 отзыв, яъне ки программа ҷавоб додагиай. Касонеша ки ҷавоб надодагиай, барои ин ки инҷо мегӯяд ки оценка 3 звезда, 1 звезда, ҳамеро мепарсад ки ман ҷавоб додам ё надодам. яъне медроем мехонен. Здравствуйте, Анна. Спасибо за отзыв о подарочном наборе уход косметики. Яъне дар инҷа чанд қа ключовии слова барои моро метавад. Бениҳоят яъне программаи хуб аст. Мо метавонем ки ҳама амира галочкамон галочка мемонем ҳамашда публиковать мекунем. Масалан бо дигар поток шудам, мисол дигар ҷавоб будам, галочка мемонем, ҷавоб медиҳем. Тамом, яъне ки отзыв ҷавоб дода шуд. Агар хоҳед, яъне ки дорои Shella косметика бинед, дар онҷо ин отзывои мо чӣ хел ҷавоб медиҳад. Боз инҷо як моменти дигар дорад ки яъне медорем анализ отзыв. Анализ отзыв яке аз моментҳое аст ки масалан медорем товара копировать мекунем, мемонем продолжить, артикула вставить мекунем, анализировать отзыв. Яъне исходя аз ҳамин отзыв барои моро вай медиҳад, расшод медиҳад ки мо дальше чӣ кор кунем, чӣ хел кунем, дар кадом ҳолат ҳастем. яъне ҳамаеро ба мо вай мекунад. Хоб оценка мега 4 аз 10 калиса 250 отзыв вай кардагиай, анализ кардагиай. яъне нигоҳ кунем 91 аз 6%, яъне положительный отзыв, отрицательный отзыв, яъне 8 аз 4%. яъне бин дар инҷа як кор мекунем, ҳама отзывҳо ҷудо кардагиай. мега ки канцлер слишком тёмный, не прикрывает, яъне дар куҷое ки ошибка ҳаст, исходя аз ҳамин ошибка мо метавонем ки уже ҳамин товарро насоз кунем, дигар отзыви безеб нагирад. хо дар либос аст, хо дар либос чи аст, яъне аз рӯи отзыв барои моро як анализ медиҳад. бени товарои бегонаам агар бигирем, кора нав сар мекунем, анализ мекунем, яъне артиклам товарамонем, яъне ки дар рӯи чи отзыви безебе ки боша, аз рӯи ҳамин дида, яъне шумо уже аллакай расшод мегирен, ошибкаҳоро исправить мекунен. хуб аст, да, яъне бинед хорошо упаковано, яъне чӣ чизои мо хуб аст, чӣ чизои мо безеб аст. яъне ҳамин чизи безеб метавонад ки як ҳамин чиз основной ҳамин товари моро ягон ҷои основноиша метавонад ки баҳои паст гузоран, ҳамон барои ранҷирование, барои продажаи товари мо аз байн шояд ки баравад. мо инҷа расширение дорад, метавонед дар браузеротон установка карда дар худи яъне ҳамн саҳифа дорем, дар ҳамн саҳифа мақсад ҳангоме ки ягон отзыв ҷавоб додан мешавад ки ба воситаи ҳамин программа уже автоматик худаш вай мекунад, генерировать мекунад, ҷавоб медиҳад. яъне ман хомӯш кардагием, метавонед дар инҷа дурен ба воситаи агар ми вай бошад, ман ҳамин гирён бошад, агар ба таври автоматӣ уже инҷа метавонед ҷавоботам тайёр кунед. Сгенерировать ответ. хоб дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошед. худованд нигаҳбонатон.